дар донишгоҳи давлатии Данғара намоишфурӯши китобҳои тозанашри адибони классику муосири тоҷику форс баргузор гардид. Тадбири мазкур аз ҷониби муассисаи нашравии адиб роҳандозӣ карда шуда, дар он зиёда 100 номгӯи асарҳои тозанашр бо теъдоди 5000 нусха иборат буд. Аз намоишфурӯши каломи баде баробари донишҷӯёну омӯзгорони донишгоҳ ҳамзамон сокинон ва кормандони касбу кори гуногуни ноҳияи Данғара дида намуда, вобаста ба завқу салиқаи худ адабиёт харидорӣ намуданд. хонандагону ҳаводорони каломи баде баробари харидорӣ намудани адабиёти писандидаи худ ҳамзамон бо адибону шоирони дӯстдошта ва муаллифони адабиётҳои харидорӣ кардаашон вохӯрда, аз онҳо соядаст гирифтанд. таи 2-3 соли охир ҳамин гуна чорабиниҳои натиҷабахш аз ҷониби нашриёти адиб дар ҳама шаҳру навоҳии кишвар пайваста баргузор карда мешавад, ки он барои дастрас намудани қишрҳои гуногуни ҷомеа аз адабиётҳои писандидаашон, бахусус асарҳои бадеӣ, адабиёти классикии форсу тоҷик, адабиёти муосири тоҷик, адабиёти ҷаҳон ва адабиёти кӯдакона бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ, англисӣ, узбекӣ ва ҳуруфоти ниёгон мебошанд, мусоидат намуда истодааст. то ин дам нашриёти адиб дар тамоми донишкадаву донишгоҳҳои шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои Ваҳдат, Конибодом, Истарафшан, Бохтар, Кӯлоб, Ҳисор, Турсунзода намоиши васеи фурӯши китобҳои тозанашри интишоротро ки аз ҳисоби фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳама лутфу меҳрубонӣ чоп шудаанд, аз ҷумла силсилаи ахтарони адаб, асарҳои нависандагону шоирони муосири тоҷик, асарҳои адибони кишварҳои гуногуни дунё ки ба забони тоҷикӣ тарҷума шудаанд, манзури хонандагон гардонда истодаанд. доир намудани ҳамин гуна намоишфурӯши адабиётҳо баробари дастрасии аҳолӣ бо адабиёт ҳамзамон фонди китобхонаҳои оммавию назди муассисавӣ низ бой гардида истодаанд. хазинаи фарҳангии китобхонаи донишгоҳ рӯз ба рӯз сайқал ёфта истодааст. дигар нашриётҳои ҷумҳуриявӣ низ ба мо шартнома доранд ва онҳо ҳар замон китобҳои тозанашро ба мо ҳадя менамоянд ва дар баробари ҳадя кардан боз ба тариқи нақдӣ ва ғайринақдӣ харидорӣ карда мешавад ва ин боиси он мегардад ки сатҳи сифати донишомӯзии касбомӯзии донишҷӯён дар натиҷаи истифодабарии китобҳои тахассусӣ сол ба сол зиёд гардида боиси ба дараҷаи баланд аз худ намудани илму фанҳои дақиқ ва дигар фанҳои лозима мегардад. қобили зикр аст ки вобаста ба амалигардии барномаҳои гуногуни давлатӣ, бахусус роҳандозӣ гардидани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ва илм фуруғи маърифат, аз ҷониби роҳбарияти донишгоҳи давлатии Данғара дар намоишгоҳи махсуси муассиса пайваста намоиши дастовардҳои илмӣ ва адабиёти тозанашр ба маъраз гузошта мешавад, ки ин аллакай доираи китобдӯстонро дар байни худи донишҷӯёну омӯзгорон ба маротиб зиёд намудааст. масъулини муассисаи нашравии адиб иттилоъ доданд, ки тадбири мазкур бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардида, ҷиҳати дастрасии тамоми аҳолӣ бо адабиёти писандидаи худ ҳамин гуна чорабиниҳоро ба таври ҳамешагӣ дар ҳама гӯшаву канори мамлакат баргузор менамоянд. Салоҳиддин Неъматов, Маҳмуҷони Зиёиддин барои барномаи иттилоъотии Навид аз ноҳияи Данғара.